ҷоми ҷаҳон беҳтарин мусобиқае мебошад ки пур аз рӯйдод мегузарад. давоми як моҳи баргузории бозиҳо мо шоҳиди эҳсосоти мухлисони зиёд аз ҳар гӯшаи дунё мешавему рақобати ситораҳои футболро дар майдон мебинем. барои футболбозон ин имкони беҳтарин барои шарафи давлаташонро ҳимоят кардан номашонро дар таърих навистан мешавад. хуб, як тарафи масъала ин бошад, тарафи дигар ин бо антиқаҳрамон ё худ бо нокомӣ ном баровардани футболбозон низ дар ёди мухлисон мондааст. биёед бе гапи зиёдатӣ мо мавзӯи асосӣ, яъне нокомтарин футболбозон дар таърихи ҷоми ҷаҳонро бароятон мегӯем. якум, Лоран Касселни. соли 2018 касе интизор набуд ки Фаронса бе ҳимоятгари асосияш ба ҷоми ҷаҳон меравад. Касселни ва Варан дӯстони ба ҳам наздик буданд ва монанди дигар маъруфиятҳо мисли Пике ва Рамос душманӣ дар дастаҳояшон надоштанд. аз байни ин ду ҳимоятгар Касселни ботаҷрибатар буд. сармураббӣ аксари вақт ҳамроҳию дигар бозингаронро ба монанди Умтити ба майдон мебаровард. Касселни худаш бошад ҳамеша дар ҳайати асосӣ ҷой дошт, вале моҳи майи соли 2018 ҳодисаи нохуше дар бозии ниманиҳоии Лигаи Аврупо бар муқобили Атлетико барои Касселни рух дод. ӯ ҷароҳати вазнин бардошта дигар аз ҷояш хеста натавонист. ин албатта дигар имкон намедод ки бо тими миллияш ба ҷоми ҷаҳон биравад. хабарҳо бештару бештар ба Дидье Дешам равона карда шуда буданд ки бо набудани ҳимоятгари асосияш чӣ кор мекарда бошад. аз дур ҳама чӣ хуб метовад, вале Касселни бо ҷароҳати бардоштаву вақти барқароршавиаш рӯҳан зарба хӯрд, махсусан вақте ки мунтахабаш бидунию қаҳрамони ҷаҳон шуд. дӯстон, имрӯз соати 21:00 аввалин бозии ҷоми ҷаҳон дар Қатар оғоз мешавад. тӯли 30 рӯзи оянда мо шоҳиди иди футболӣ дар ин кишвари арабӣ хоҳем шуд. тамошои бозиҳои ҷаззобро бо хизматрасониҳои шарики мо ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед ва аз коэффициентҳои баланди он фоидаи пули ба даст оред. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дуюм, Марко Ройс. дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳони соли 2014 Ройс дурахши зебо карда 5 гол ва 3 ассистро дар 6 бозӣ анҷом додааш ба номаш сабт кард. як ҳафта пеш аз оғози мусобиқа дар бозии дӯстона бо Армения ӯ аз зонуяш ҷароҳат бардошта бо Шкодран Мустафи иваз карда шуд. ӯ тамоми мусобиқаро аз хона тамошо кард ва дӯсти наздикаш Гомесро натавонист ҳамроҳӣ кунаду якҷо дар финал ҳунарнамоӣ кунанд. вақти ҷашни қаҳрамонӣ Шкодран либоси ӯро ба даст гирифта ғоибона Ройсро дастгирӣ кард. ин амалкард каме ҳам бошад Ройсро дилбардорӣ аз он кард ки ҷоми ҷаҳонро аз даст додааст. сеюм, Санти Касола. ин ситораи мунтахаби Испания аз он насле мебошад ки солҳои 2008 ва 2012 бо тими миллии Испания қаҳрамониҳоро ба даст овардаанд. ҳама аз ҳунари волояш ҳаловат мебурданд. муваффақияти Испания дар соли 2010 бисёр ҳам зебо мешуд агар Касола ҳам дар он иштирок карда метавонист. аз даст додани имконияти бозӣ дар ҷоми ҷаҳон ҳамеша маро азоб медиҳад, гуфта буд худи ӯ. новобаста аз ҷароҳат ӯ гапҳои духтуронро гӯш накарда мехост дар ҷоми ҷаҳон иштирок кунад. мутаассифона ӯ 3 моҳ пеш аз оғози мусобиқа маҷбур шуд ки ҷарроҳӣ гузаронад. ана баъди 4 сол ӯ имкони беҳтарин барои баромад карданро ба даст овард, вале Испания ба мақсади қаҳрамоншавӣ нарасиду дар соли 2014 аз мавқеи сеюми гурӯҳ бо мусобиқа хайру хуш кард. чорум, Лионел Месси. мухлисони аргентинӣ ҳеҷ бовар карда наметавонанд ки чӣ хел Месси дар тими мунтахаб бо мақсадҳои асосияш наметавонад расад. вақти кӯдакиаш ӯ бо оилааш ба Испания меравад ва имкон дошт ки дар мунтахаби Испания бозӣ кунад, вале ӯ кишвари аслиаш Аргентинаро интихоб кард. ана мунтахаби Испания бо онҳое ки дар Барса бо Месси бозӣ мекарданд соли 2010 қаҳрамони ҷаҳон шуд. Месси дар клуби қаблиаш яъне Барселона ҷоизаҳои зиёдро ба даст оварда буд ва агар розӣ мешуд ки дар мунтахаби Испания бозӣ кунад, фикр карда ҳам наметавонед ки чӣ қадар муваффақ мешуду. бо Аргентина Лео кӯшишҳои зиёд кард ва соли 2014 то ба финали мусобиқа ҳам роҳ ёфт. тими миллии Аргентина шонси беҳтаринро муқобили Олмон аз даст дод. соли 2018 бошад мушкилот ҷиддитар шуданд. имсол бошад ҳама интизоранд ки Месси таърихи Диего Марадонаро такрор мекунад. панҷум, Алфредо Ди Стефано.
корномаи байналмилалии Алфредо Ди Стефано як нокомии калоне буд. Чӣ қадаре ки ӯ талоши беҳтарин буданро накунад, ҷоми ҷаҳон барояш рӯзи хушен наовард. Чӣ хеле як одам дар Испанияву Колумбияву Аргентина бозӣ мекунаду боре ҳам дар ҷоми ҷаҳон баромад намекардааст. Бо шикояти Бразилия Алфредо Ди Стефано аз бозӣ дар ҳайати Аргентина маҳрум шуд, зеро дар вақти бозиҳои интихобӣ ӯ дар ҳайати Колумбия ҳам бозӣ анҷом дода будааст. Испания баъди чанд сол талош карду аз ФИФА иҷозат гирифт то Ди Стефано дар мунтахабашон бозӣ кунад, вале Испания рохати ҷоми ҷаҳони 1958-ро ба даст овардан натавонист. Ана дар соли 1962 бошад, бо сабаби ҷароҳат бардоштанаш Алфредо натавонист бо Испания дар мундиал ширкат варзад. Ин мушкилот карьераи зебои Ди Стефаноро ба қавле сиёҳ кард. Ба фикри шумо боз киро номуваффақтарин бозингар дар ҷоми ҷаҳон номидан мумкин? Фикри худро дар комментария нависед ва пайгири бозиҳои ҷоми ҷаҳони Қатар 2022 бошед.